маълумоти муфассал оид ба қайзаи падаре ки писарашро ба ҳалокат расонидааст. рӯзҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар ва навори дардноке пайдо шудааст ки писарбачае аз тарафи падар бисёр азобу шиканҷа дода мешавад. мехоҳем дар ин бора маълумоти муфассал диҳем. одиняев хисрав писарбачае ки ҳамлаги 15 сол дошт 600 сомонӣ маблағи пулиро бе иҷозати падару модараш гирифта ба хонаи худааш ба шаҳри душанбе равона мешавад. ҳангоми ба хонаи худааш расидани писарбача худааш ба модари вай занг зада хабардор мекунад ки писарашон дар хонаи ӯст то хавотир нашаванд. чун ин хабарро падараш одиняев парвӣ сокини 40-солаи шаҳри турсунзода мешунавад, зуд барои овардани писараш ба шаҳри душанбе равона мешавад. ҳангоми ӯро баргардонидан ба ҷои беодам ба заминҳои ҳудуди ҷамоати деҳотӣ навободи шаҳри турсунзода бурда аввал бераҳмона латокӯб мекунад ва баъдан бо ноқили аз пояш баста самти дигари ноқилро дар қафои воситаи нақлиёти тамғаи тико баста тахминан 100 метр кашола кардааст. баъди ин ҳама азобҳо писарбача аз ҳуш рафтааст ва падараш ӯро бардошта ба хона овардаву дар ошхона пинҳон мекунад. шаб тахминан соатҳои 4 падар ба назди писараш меравад ки вай дар ҳолати ҷон додан будааст. одиняев парвиз мехост ҷурмашро тоза ва ҷасади писарашро бурда дар ягон ҷои дур зери хок кунад, аммо ин кор ба таъби дили ӯ пеш нарафт ва аз ҷониби кормандони милитсия боздошт карда шуд. нисбати гумонбар бо қисми 3 моддаи 110 кодекси ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд ва тафтишот идома дорад.